Э, ана, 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 ана. Не, ин касон бародарои мо ҳастанд. Нурато, Фаридун. Фаридун, шумо читои нағзми нағз гаштед, не? Як дақиқа биям, рафт аст. Чӣ барояш? Вақт парондиш. Не, барои чӣ паронам? Фаридун, шумо нағзмӣ? Одароид, охи гап занем мешуд. Фаридун, шумо читои ҳастед? Нависед, ман ҳаминҷа ҳастам. Хурсанд шудам, ки шумо омадед. Эҳе, ин касон бисёр офарин бача ҳастанд. Ашӯла мехонанд, то овозхонӣ мекунанд тоҷикӣ. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Бародари азиз, чӣ шумо? Сиҳат саломат мешумо? Нағз, шумо читор? Нағзме? Боро ки монда ношуда. Нағз, худо шукр, ҳама чиз нағз. Ена ҳозир Муниса хон инҷа аст, гап занед. Фаридун, шумо читои нағзме? Салом. Ассалому алайкум, апаи Муниса, читу шумо? Саломати сараме, тинчме? Аҳли хонавода, фарзандако ҳама тинч? Ҳамо нағз, раҳмати калон. Шумо читои нағзетме? Аҳли хонавода нағзме? Худо ба шукр, худо ба шукр. Будед хай, дар ҷо шумо ка читои гап занем? Хоноба саломати гариби саломатист бигӯд. Ҳа, буд, майда майда битон гуфтем, лайф равем. Фақат пайравонумо менависам, менависам, мо вақт надорем дарем гап занем. Охир мо гуфтем, ки ман якта якта комментарий нанависам, хай, ҷавобаша бед гап мезанем. Ростӣ даромадем, як чанд кас ки хай гап задем. Яна гап задам, хурсанд шудам, ман мунтазири. Тамоми тоҷикои Бухорои шариф, тамоми тоҷикои Ӯзбекистон, ҳамонҷо дига рафиқонатон ҳама нағз ме? Ҳама нағз, раҳмати калон, ҳамашон нағз. Уно нағзанд, дигар тараф тоҷикоам нағзанд. Чандта духтарои тоҷик аст, писарбачаҳои тоҷикистонӣ аст, мебиён хонумо, бисёр нағз ҳастанд. Айни худи боз фарқаш аст да, барбар айни худи мешинем, гап мезанем, намедонам, мусиқӣ мемонем, рақс, айни худи ҳастанд. Ҳамта, ҳамта. Фаридун, ман аз шумо мунтазир мегӯям наво миёни мо. Чӣ гуфтед, апаҷон? Ман мегӯям, ки Фаридун, ман мунтазири наворои шумо ҳастам, ки дар куҷо худатон овозхонӣ мекунед. Хоҳад, иншоаллоҳ, худо хоҳад, насиб, худо хоҳад. Ман камтар ҳамин устоҳо ки бовар кунед, сар хӯридан меам, ҳозир вақтам нет. Ҳамин хонаҳои ремонт карогим, туристҳо ва чӣ мегӯяд, омадоги меҳмонҳо ва шарт шароити замонавӣ карда, замон сенги боқмаса, се замонга қараб боқ мегуфтагиш барин. Аммо хона бо усто ҳаст, ҳамун устои кашфшошти рӯвай карштагам. Шумо, ман ба шумо як чизе мегӯям, гуфта гап занед кани чӣ? Ман дар шумо якта идея дорам. Телефонотона якти дуртар монед, то ҳамун усто кор каштааст, шумо кӯмак карда як дута ашвела хонед ҳамун ҷо. Бада ман лекин наворо прямой озод кунед, баъд ман вая саҳифаи тоҷикои худом бамонам, ки хурсанд. Даҷонам занед, даҷонам дар. Гӯш кунед, манам якта ашвела медонам, мехостам навор сабт кунам. Якта ашвела медонам, номаш чӣ буд? Чӣ буд оле? Якта ашвела. Шумо сар кунед, ман давом метиҳам. Шумо гӯед кунед, як мисреша гӯед. Гӯш кунед, оз ашвелахонӣ мекунем. Мо тоҷико ҳастем, медонед ку. Вай, ман хондам кунрӯз, чӣ буд? Ха, бой боя медонед, бой бой бой, абр гашт меморе, ина не? Гила бурдим ба чаман, булбула бурди ба ҳарам. Не, не, ваям не. Он рӯз мардак хондагӣ буд. Вай, чӣ буд оле? Ин ҳам нашуд, савдои хом шуд, мегӯяд. Баъд мегӯяд, анина, ина гӯш кунед, гӯш кунед: савдои хом шуд, савдои хом шуд. Гӯш кунед, ин ҳама ширин афтода бар банди шумо, яъне аз ҷон бастаи лали шакарханди шумо. Ин ҳама ширин лабон афтода бар банди шумо, яъне аз ҷон бастаи лали шакарханди шумо. И ман шумо гунозаки нозаш кунам, боз дидани рӯи шумо. Ҳайда, ҷонам, занед, қанд занед, қанд. Аҳсан, аҳсан, зӯр, зӯр. Ашулахониам кардем. Ман нозат ғанимат бошад, эй гул, саропои ту давлат бошад, эй гул. Туро баҳри муҳаббат офаридам, мададгорат муҳаббат бошад, эй гул. Офарин ба шумо, худатонам булбул. Ду чашми равшанам оинаи туст, китоби шеъри ман ганҷинаи туст. Фаромӯшам макун то зинда бошӣ, Фаридун ошиқи деринаи туст. Ту шеърҳои нағз медонам, Фаридун. Кани, кошки тақдири мо баям мебуд, ки мактабҳои тоҷикӣ мехондему булбул барои ин шеърҳо ёд мегирифтем. Мо фақат урусӣ ёд гирифтем, русӣ. Не, манам медонам, якташа медонам, Фаридун. Мегӯяд, чӣ буд, тоҷикам, бо тоҷиконам зиндаам, бо забондони забонам зиндаам. Дигеш кунгракори уснаша намедонам. Тоҷикам, бо тоҷиконам зиндаям, шеъри Турсунзодаю болоиқам ман зиндаям. Э, ана вообще ку зер шуд, зер, вообще зер, гапаш нест. Худаш асли настоящий тоҷики мо худомо ҳастем. Як ҷой шинем, агар Ҳамон чун мегӯяд ку апаи Муниса, илм дар хурдӣ нақш бар санг. Ҳамон хурдӣ ба ахт кардагӣ мемонад, ба ин дубора ши хотир баромада рафтан мегирад. Як чиз аст, шеър бо мусиқӣ фарқш ҳамист. Одам, як одам шеърам ки ёд наша, мусиқиро гӯш куна, ёд мегирад.